Духтараком қадвойка чой фасон омадай престижда нигоҳ кунед шортикошон кайтиян бирмуда или шортик бирмудачаи фасонай бачагишам ҳастай медонен акция рафтаиста 45 сомон кардаган ира виден ҳоб қохушрой материалош шушта мепушонен кудакда ҳичи намешава бовар мекунен нархаш ҳамагӣ 45 сомон мана глакоша бинен моделакоша бинен хоч хушручан 45 сомон духтаронаш писаронаш ҳамаш ҳастай ина нигоҳ кунен и шаишта хушрой на писариша бинен аҷоиботаи духтаро бурд мекунен ҳамагӣ 45 сомонда як двойкачаи сон мегирен фарзандотонда размерошон чихе боша а 1 сола то 5 солара будай размер диден нархи беҳтарин бори гуанҷу успед кунен престиж биёен духтаро омада наметонен нависен доставкатон мекунан бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозара падвалыш мағозаи престиж мана азиҷа ман авор бисёр мегирем медонанд духтарако марамади набори нав омадагиай успед кунен биёен қай платьячо хушрой духтаро нигоҳ кунен бори гуанҷу бори новинка омадагиай престижда нигоҳ кунен нархошон медонен 35 сомон то 45 сомон то чанд сола то 5 солара 45 сомонай ина чандта гул дора ай 5 сола то синфи сера чанд 65 ай 5 сола то синфи 5 то синфи сера 65 сомон размер катяй фарқ нархошон марҳамат 55 сомашам ҳастай хулоса ай 45 сомон то 65 сомона анамхе платишкои фасона метонен омада аз престиж харидорӣ кунен мана марамат бинен чихе хушро и яке оз дидестенку то 5 солара 45 миян ина оз манекенда нишон метим бинен чихе хушручай шушта мепушонен кудакда ҳичи намешава бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозара падвалаш духтарако ина рӯ парои мағозаи умеда мешава мағозаи престиж марамат ина муд ваёям омадай футболко ё чандиян то синфи наҳамеша чанд сомай 45 сомон то синфи наҳа размер ҳастай духтаришам бошад бачагӣ фақат мана марҳамат 35 сомон беҳад 45 сомон беҳад хушрӯ марамат касседа дар корай биёен шушта мепушонен ҳичи намешава 45 сомони на сафедчам будай мана размерои подросткови будай айна ино чанд пулан на духтаракиё ина ино 35 сомонан духтари диден иам размерош калони хушрӯ ана и тарафа бинен ва якора бинен чихе хушрӯай 35 сомон шудагиай духтарако марамат ҳатман омада ина и моделакора диден чихе хушрӯ 35 сомон омада наметонен нависен хучон шумода доставка мекунан мана 35 сомон доставка беҳад фасон мана доставка 300-400 сомонда боло доставка мекунан таро боз як аксияи дигар рафтестай престижда марҳамат успед кунен биёен биненда 35 сомони шудагиай брук ласина иҷода футболка хулас туника ҳама чи доранд 35 сомон кардагиан баъд хубиш медонен дар чиай вақте ки шумо 4 та харидорӣ карден мисол футболка мегирен брук мегирен ласина мегирен умумӣ агар 4 та шид панҷуму шумода туҳфа мешава борошон ҳамаш инаи 80 сома шортикча будай ҳозир 35 сомон шудагиай борошон ҳамаш бори гуанҷу бори туркия беҳад сифатҳои хуб дорад бо биён аз наздик як маротиба худотон бинен духтарако боварӣ дору маъқултон мешава мана размерора меёбен кадомеша мегирен мана 35 сомон брижачоошам ҳастай ласиноям ҳастай брукоям ҳастай анами тараф ҳамаш 35 сомон ана баъд иҷадан футболкачаора бинен духтаро чихе футболкаи хушрӯ ина миёям ку духтаро ҳамаша нархошона 35 сомон кардагиан марамат аксияи беҳтарин бозори корвон тарафи тилобозор шашум дарвозара падвалаш намхе мебиёен рӯ ба рӯи мағозаи умеда мешава магазини мисол престиж омада аз наздик тамошо кунен бинен харидорӣ кунен духтарако 4 та ки гирифтен панҷумша туҳфатон метиҳанд баъд ана ино 45 сомонай мана бинен брукакои ҷинси фасон шортикои хушрӯ бирмудои фасон 45 сомон мана беҳад фасончаян диден нархи беҳтарин марҳамат шумо интихоб кунен гуфти гапо ки ино доставкатон мекунам ана интихоб зиёда и тарафа бинен духтаро и тарафа чанди кардагиан анаи майчкоа анаи майчкора бинен 25 сомон бори гуанҷу диден бори хучон дасти аввал 25 сомон размеро ҳастай тамошо бино ина марама дар кортон бошад муроҷиат кунен қайё хушрӯчане ина бачагишам ҳастай духтаронашам аст
25 сомон тараф. Ана футболкачоям 25 сомон. Футболкачо хушрай духтаро нигоҳ кунед 25 сомон. Размерошон чӣ боша? Ай 2 сола то 5 солара размер дуруст мегиранд. Мана 25 сомон бори гуанҷу дасти аввал бори хучонай. Марамат биёед мағозаи Престиж. Иҷада бор бисёр доранд ҳар хелае нархушон. Иам 25 ана қисми поёнам 25 сомон. Ҳам духтаронаш ҳаст, ҳам писаронаш ҳастай. Ай тараф чанд пулай? Ана ино 35 сомон. Мана марамат биёен аз наздик бо хутон як маротиба тамошо карда харидорӣ кунанд. Ина ин тарафа бинен чӣ хушрӯ теннискоҳо ҳаст. Идвой кая? 85 сомона 100 сомона двой качо боша 50 сомона 50 сомон шудагай. Мана саб бука ки хушрӯ марҳамат беҳад сифатҳои хуб доранд. Арзон кардаган буркои ҷинси поёна чанди кардаган. Ина иҷада ҷинсо чӣ наму ҷинсе ки мебинен 45 сомон шудагай. Мана марҳамат дар кортон бошад омада аз наздик тамошо кунен. Ина иша ишта хушрӯ мана иша ишта хушрӯ ҳамаш фасон бовар кунен. Нархи шок 45 сомон. Мана ин тарафа мозимаш мода нишон дидем чӣ доранд. Теннискои фасон доранд. Иҷа размерои калоная. Ино чанд пулиян тенниско? 45 сомон. Мана ҳами калоношам то падрасткови размеро ҳастай. Моделора бинен чӣ хушрӯ ҳамаш 45 сомонӣ. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор шашум дарвозара подвал штаянд духтаро магазини Престиж. Ина биёен ин тараф чандия? Ана ино 35 сомон. Розовиям 35 сомонӣ диден чӣ хушрӯ. А теннискои тараф ҳамаш 45. Аз ин тараф бо двойкачоҳо ҳастай. Футболкаҳо ҳаст 45 сомон. Ина футболкаҳоро диден. Уна рубашкаяма? Рубашка, мана туничка. Хулас ин тараф 45 сомон. Тамошобинони азиз распродажа рафтестай дар Престиж. Нигоҳ кунед чӣ кофточкаҳои хушрӯ 50 сомон шудагай. Ина марамат расцветкаҳош ҳастай. Озимаш мода нишон метем. Ина дар кортон боша ҳатман биёен Престиж. Мана ира бинен чӣ хушрӯ чае 50 сомон. Ино моделои баҳориш буд ку тирамо баҳорӣ. Ана ҳозир боша тобистона омадай. Ира бинен чӣ хушрӯ 50 сомон. Кадомеша мегирен хутон медонен ку бори Престиж ҳама бори туркию гуанҷои сифатҳои беҳтарин доранд. Ҳамаш борои мод мегуфти гапо. Мана ҳамаша 50 сомонӣ кардаган ами қисма. Хоҳен доставкатон мекунам. Хоҳен ина биёен аз наздик тамошо кунен. қафоша як бор нишон тен ами модела. Мана якташ разрез доштам инҷа нишон доден. Ина иноша бинен қафоши хеле омадагай. Хулоса мана 50 сомон. Кадомеша ки мегирен. Бозори Корвон тарафи Тиллобозор шашум дарвозара подвал штаянд. Ана бадини қисма нигоҳ куненда духтарако. Ина ёям 50 сомон худзиё қайё хушрӯ 50 сомон. Ина бори нав марҳамат 50 сомон. Ини мики мавсора бинен чӣ хушрӯ чаяй. Мана 50 сомон. Футболкачоҳо да гап нест. Падрасткови размероянд духтаро. Падрасткови мековен марҳамат. Ина размерои калонаки хушрӯ 50 сомон. Мана сифатҳоям сифатҳои нағзакак. Ина платишко 40 сомон. Ана ино бо 35 сомон шид. Бинен чӣ хушрӯ чай. Хулоса ина намуд футболкаҳошам ҳастай 45 сомон. Ҳамаи ҳамино борои новинка дар мағозаи Престиж. Духтарако бори дигар мағозаи Престиж омадем. Нигоҳ кунед чӣ платишкои фасони тобистона овардаган. Двойкача, футболкача. Озима аз дохилам шумо нишон метем. Навори ҷудогона аксияҳошона гирифтем. Пешниҳод кардам ана ҳозир бошад дохили мағозаи Престиж мегардем. Бинен тамошобино. Ана хе платишко омадагай. Қа хушрӯчан ино борои нав бисёр омадай 65 сомон. Қа фасонакане. Вай и кофточкара бинен. Қа хушрӯай. Материалаш да гап нест духтарако. И размер дора. Қа фасонае 50 сомон. Мана ира бинен ва ира бинен охи аҷоиб. И чанд сомай? 95 сомонай бо арзон мешава тамошобино. Ҳамин чизе ки дурунда ҳастай ку аксионеву чизои борои дурун борои нав ҳамаш бо арзон мешава. Ира бинен охи аз нархҳое ки гуфтан хушрӯчаяй ва буракҳои фасонтон дар кор боша. Борои необычный хушрӯ як бурак Престиж биёен барои фарзандотон ҳам духтаронаша ҳам писаронаша меёбен. Мана ин кофточкаҳоро диден футболкачо 50 сомонӣ. Мана бинен размерои
подростковый барои духтарако размери майдаам доран, калонакам доран. Бозори Корвон, марҳамат, биёен бозори Корвон, тарафи Тило бозор, шашум дарвозара подвалш мағозаи престижни хеле платишкоям ҳастай. Той синфи сера ҳаста. Той синфи се 65 сомонай. Размерои майдаш арзонай духтаро. Мана. Ана ин моделаш 55 сомай. Ина 55 сомонан. Диден духтаро. Престижа диден духтаро. Чихе буракои фасон дора. Ина ёра бинен охи қахшручане ва и материалша бинен роҳатае кудакда аҷоибот. Мана чанд моделаш омадае. Иша ишда фасон бовар кунен, иша ишда фасон. Иё чиям пижамаян? Иқа материалш хушрува. И чанд сомай? Фасоне. 95, 75. Размер качалино 95, 85, 75. Тобистоная иқа хушру. Бурукошон качан духтаро роҳатай барои кудакотон бовар кунен ко и хеле нархи ягон ҷода нестай. Леки биёен да престиж я буракои хушрушона аз дохил тамошо кунен маҳқултон мешава. Ана шортик майкара як бор материали ира бинен шумо. Вафлини баринай ко хеле материалш аҷоиботай. Бурукш катяй, шортикш катяй. 65 сом гуфтен? 65 сомон. Мана 60 сомони метиян. Диден чихе хушру. Ина бачаакотон даам моделакои фасон меёбен. Духтаракотон даям платяу двойкау чизе дар кор боша меёбен. Ана бурукои тобистона бисёри одами чиза мепурсанд. Шахсан худам барои духтаром кофтеста будам. Ин чанд пулай? 65, 60 сомони метиян. Мана ҳам размери калон. И калони калонаш чандае? Қариб манда меша. Калонора мешава тамошобино. Марҳамат биёен престиж аз наздик тамошо карда харидорӣ кунен. Ира бинен охи чихе хушрӯан. Ҳам сабука кайки тунка канохи бори гуанҷуая. Беҳад сифати зур дора. Бори хичонай дасти аввалай тамошобино. Як бор биёен хитон тамошо кунен бинен. Иҷа двойкао бо дигар намуд пижамаҳову ина платьёи вечерниву чизе ки хоҳен марҳамат дохили мағозаи престиж гашта тамошо карда интихоб кунен. Мана иҷада бо диден духтаро тениска барои духтаро ва ира бинен охе. Ино чанд пул бошам? Иқа хушрӯ. Нархам нархи дастрас тамошо бино. Мана ин қисма бинен аз ин двойка бачагӣ нишон додам ко мана платишкош духтаро набудай. Мана бинен хушрӯчак. Беҳад маҳқултон меша. Як бурак ай пеш омада бурошона тамошо кунен.